ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми дурай ватан. имрӯз 22 феврали соли 2025 шумо бошен дар канали ютуби Саудо ТВ қарор дорен. навор кардем баъри шумо беҳтарин навор тамошо кунен, хонаҳои арзон, квартираҳои арзон баъри шумо ва барои реклама ҳатман муроҷиа кунен. шумо дорои замин, мошин, хона, квартира, ягон техника ва аппарати фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсапи мо сурату маълумоташро роӣ кунед. мо навораи байна реклама карда фурӯшта мегузорем дар ютубу, тиктоки, инстаграм. ирӯза навора дӯстон ҳастай. дар ноҳияи Хуросон хона ҳастай, дар ноҳияи Балҷувон хона ҳастай, дар шаҳри Бохтар квартира фурӯшӣ ҳастай, дар Душанбе хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартира фурӯшӣ ҳастай. хулас ва аз дигар гӯшаву канори Торкистон навор кардем, тамошо кунед. хоб ба хотири пешрафти сомонаи ютуби Саудо ТВ ҳамин наворда якта лайк монен, имкон бошад дар канал подписатсия кунен. мо бошем навора сар мекунем дӯстон. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Торкистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восиф, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Торкистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Торкистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. хоб, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз, дар повороти Ленинград. дорои 2 ҳуҷра, 45 метри квадратӣ, доми 6 этаж. хона бошад дар 4 этаж қарор дорад. ҳамин шахсият хоҳиш карданд ки нархша арзон монему савдош кунем, суммон дар кораи срочна. нархи квартира 275 000 сомонӣ. дӯстон нигоҳ куненда, шумо дуҳуҷрагай квартираи ремонтдори замонавира 275 000 да метавонед бихарен. ин шӯхӣ нест. рақамҳои дастии ватсап шуна гузоштанд. касоне ки харидорӣ кардани ҳастен, ин ҳамарават занг зада аз номи канали Саудо ТВ салом расонен, ягон сум арзонтон бо мекунам. хона Падабой, сари роҳ, наздики медколлеҷ, садик, мактаб, канализатсия дора, обсвет дора, занг занед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар ноҳияи Хуросон ай дӯстони азиз. 4 хона 25 сотиқ замин масоҳат дорад ки бо нархи 118 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. навор камтар дароз буд дӯстон, ускорид кардем ки ҳамин видеода мақсад ғунҷидатона. 118 000 сомон. маълумоти бештар рақамҳои ватсап 0300 занг занед. хоб, 1-2 дар хона мақсад фурӯшӣ ҳамроҳи калидорш, кухни, ҳавздора бо як хонаи нимтайёр дорад. 4 дар хона обшӣ, кухниш, баняш, подвал мақсад ҳастай. мактаб надурай, ӯ қадар дур нестай. магазинам мақсад қарибай. хоб, нархша 118 000 мегем. ягон мошинам боша, агар алишам мешава, ягон 100 000 сум бутам мондагишта, мақсад минус мекунем. 100 000 бутен, ягон мошин боша, иваза мешава. хоб, касоне ки харидори серьёзни ҳастен, инам баромад дӯстон, 118 000 сомонӣ. хеле нархҳо дӯстон фикр мекунем ки камтар мебарояд. ям як шанс аз канали мо баъри шумо дӯстон. маромад занг занед. 25 сотиқ замин масоҳат дорад. мегзарем ба сеюмин Toyota Corolla фурӯшӣ. Toyota Corolla 4 роҳӣ карданд ки дар шаҳри Бухтарай. соли бароиш 2018 соли иномарка. бензини холӣ, объёмаш 1.8 коробкаш автоматика дӯстони азиз. нархи Corolla 4 155 000 сомонӣ ки боз савдо ҳам карда мешавад. оиди Corolla рақамҳои дастӣ 0636 ахираш ёки ватсап 2127 ахиршай аз номи канали Саудо ТВ занг занед. ҳолати хуби техникӣ
мошинча беҳтарин састеяни қарор дорад. Мотор, коробка, ходовой, хулас соз, системаи музика. хоб конкретни хайдоро WhatsApp дасти номери гузоштем. аз уми канали Саудо ТВ занг мезанен, маслиҳат карда хонара хайдорӣ мекунем бачаҳо азиз. хоб лайкора монен. ҳамин навори мо чӣ қадар лайк бисёр бигира, иншоалло боз ҳамин наворои ҷолиб баромадан мегира. дастгирӣ адуши шавагар наворои ҷолиб, хонаҳои арзон, квартира арзон баҳри шумо монда мешавад. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Балҷувон, деҳаи ду лона майдонда қарор дорад. се дар хона 21 сотиқ замин масоҳат дорад. нархи хона 65,000 сомонӣ. абача 65-6 кардан ки савдо шава охӣ. рақамҳои 59 69 WhatsApp. хона се комната буда аловхона, оғулхона, анҷомхона дорад. мактаб балниса обсвет ҳастай дар пешаш. 7 гектар чарогоҳ дорад дар пешаш. аз ноҳия 7 километр то хонара роҳ масофа дорад. 21 сотиқ, се дар хона 65,000 сомонӣ. маълумоти пурра оиди ҳами хона WhatsApp шонда метавонед занг бизанед. хоб дӯстон, наворо маъқул шида боша, ҳамун комментар нависен ки наворотон маъқул шид. хонаҳо қиматан, арзонан, ҳатман фикротонан дар ҳамун комментар нависанда монед дӯстон. баъдан хона, замин, мошин чизе боша барои реклама кардан, видеонавор кардан роикни рангами акамон. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дорои 4 ҳуҷра ва масоҳати 3 сотиқ замин, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, шаҳри Душанбе. 400,000 сомон нарх. адресоро гӯш кунед. хонаро тамошо кунед бачаҳои азиз. 400,000 мега. рақамҳои WhatsApp 18 16 занг занен. срочна фурӯхта мешавад. 400 та мегем, боз камтар муомила мешавад. чӣ хеле ки дар видео дидесен, хона ҳамин ҳолат, калидори калон, даро часпондагӣ, хоб шикатур, аббой ҳама шикардагӣ. хоб касоне ки харидори конкретни ҳастен, ина рақамоша мондем. занг занен, маслиҳат карда бигирен. чизе ҳастай навортон мекунем. адресоша дӯстон фақат бо диққат гӯш кунед. фикр мекунам адресое ки гӯш карден, иншоалло мақсад мефаҳмем хона ки ҷодаи чӣ хелай. бисёри бачаҳо просто так занг мезанад соҳиб боша, ба ҳамин хотир адресоро бо диққат гӯш кунед. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. анабоз хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дорои 4 ҳуҷра масоҳати 3 сотиқ замин, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. 340,000 сомон. хона дар ноҳияи Рудакӣ мега, дар Рудакӣ 1, Фирдавсӣ Рудакӣ 1. хоб чороҳаи Гагарин, деҳаи Машал, аз роҳи Калон 3 километр дарун мебошад. дар ин нарх мақсад монтаж, шикатур, шпаклёвка, даротреза ҳуҷҷатҳо дорад. ҳамишта медорад. хулас срочна ягон мошини арзон боша ивазам мешавад. 4 хона 3 сотиқ ва подвалшам кардагӣ ба ният дар дарунаш срочна савдо мешавад. 340 та. ягон мошин боша ҳам дӯстон қабул мекунанд ки болои сум битен шумо. ин марамад хонаи зур, беҳтарин хона. инам хеле проектати хонара бардоштан занг занед хутон. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дуэтажа, дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 5 сотиқ замин, лучобо, донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ ҳастку бачаҳои азиз, назди ҷазира, ҳамун территория. хулас шаҳри Душанбе. 250,000 сомонӣ. нигоҳ кунед. 250,000 темболӣ дар назди парки нав. 5 сотиқ замин, документҳо боша 100% ҳастай, обсвет пурра ҳастай, суруға, дачаҳои лучоби поён, канечкаи машруткаи 47. мактаб дар назди хона ҳастай. хоб ремонтошам мақсад бад нестай. ҳавлишам калони хушроҳакай 3 сотиқ замин. маълумоти пурра занг занен. соседо ҳама зиндагӣ карда истодаанд.
اینا دوستان شانس بهترین از کانال سعودو تیوی برای شما. وقتی خانه روی میکنین آدرس رو مقصد پر روی کنین رکلام میکنیم ان شاء الله خانه هایی که ما نوار میکنیم همش خداوند سعودو میشه. میگذاریم به هشتمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که دو حجره کوارتیرا در دوم اتاج 40 متر کвадрати سپیتامنت قرار دارد. 250,000 سومونی دو خانگی فروشی در سپیتامنت. خب ده تشکا میگه خانه در دوم اتاج نرخش بس سومی توجیکی 250,000 سومونی صحبت هم میشود. خریدار سریوزنا زنگ زنین باز معلوماتی بیشتر از سویب ملک رقمای 68 و 55 بازی زنگ بزنین بریم بخرینش. بهترین خانه ریمونتوی فاسونی زمانوی خاکی. خب 40 متر کوادرات هم خلاص کوادراتی کم نیست بچه عزیز. میگذاریم به نهمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که دو حجره کوارتیرا در ششم اتاج دارای 44 متر کوادراتی. خب نزدیک مکتب 5 شهر بختر قرغن پیشینه 235,000 سومون نرخ. سروشنا فروشی در نزدیک مکتب رقم 5 به دست قرار دارد. خب این چنین گیمنازیا صدیق مغازه دانشگاه دو مقصد 2 ماه پس سپرده می شود با لیفت زمانوی. خانه در ششم اتاج دو حجره های دلشی کسی میگیره ریمونتش میکنه بچه عزیز. خب دوستان عزیز خیلی که شاید بدین چیزی که ما در روی کردن همش نبورتون کردیم. چیزی که خواهش کردین حرکت کم نبور کردیم و چیزی که ما قبول کردیم همش موندیم. دلشی باز چیزی که روی میکنین ما نوار میکنیم رکلام آدم میگذاریم در یوتیوب تیک توک اینستاگرام. فقط همین نوارده اگر بتونین امکان باشه یک لایک مونین و در کانال پادپیسات سکنین. نمره ما برای رکلام کردن ماشین زمین خانه کوارتیرا چیزی باشه در واتساپ روی کنین رکلام کا فروش نمیگذاریم. نشاطی آدمایی که کامناتا میکوین کو خیلی ارنده کوارتیرا ارنده کامناتا یا نفرایی که خانه هاتون ارنده میسپرین بارداری که زمینشون در کره در کامنتاریا می نویسین. فقط در واتساپ نویسونین نواری باید نه اعلانتون میکنیم یافته میتیم ان شاء الله. لایک ها رامونین ماکسیمال پادپیسات سکنین زنده و سربلند باشین.